Милитсияи шаҳраки Консой шаҳри Гулистон аз ошкоршавии силсиладуздии моли майдаи шохдор хабар медиҳад. Гумонбарон 3 нафар буда бо усули сайёр дуздӣ содир намуданд. Яъне бо истифода аз сабукрав чорвои дар қади роҳ ва заминҳо беназоратро ба яғмо мебурданд. муроҷиати сокинони шаҳраки Консой шаҳри Гулистон оиди дуздида шудани моли майдаи шохдор дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ё дар саҳни ҳавлии истиқоматӣ боис шуд, ки милитсияи минтақа барои муайян кардани афроди он замон номаълуми ҷиноятпеша хизматбариро дар ҳудуди маъмурӣ пурзур кунад. чорабиниҳои оперативӣ бо барор анҷомид. Нафарони дар ҷиноят гумонбар шаҳрвандон Акбар ва Наргиза Алиевна соли таваллудаш 1988, Рӯзиматов Фаррух Абдумаматович соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт муайян карда шуданд, ки бо усули сайёр, яъне бо истифода аз сабукрав чорвои дар қади роҳ ва заминҳои саҳроӣ беназоратро ба яғмо мебурданд. дар ҷинояти мазкур аз сабукрави тамғаи Опел истифода шуда бар замми ин ҳаммаслакон барои кӯмаку мусоидат дар кирдори ба ҷомеа хафнок додари Акбар ва Наргиза Валиҷон Акбарови 23 соларо ҷалб намуданд, ки номбурда қобилияти дарккунии заиф дорад. гумонбаршудаҳо аз ноҳияи Ашт маҳз барои дуздӣ ворди шаҳраки Консой шуда чорвои беназоратро иҳотаву дастгир дар воситаи нақлиёт ҷойгир намуда самти ҳаракатро идома ва баъдан дар бозорҳои ноҳияи Ашт ба фурӯш мегузоштанд. То санаи 23 май тафтишот 6 ҳолати дуздӣ ва тасарруфи 18 бузу гӯсфандро ба ин иттифоқи сегона нисбат медиҳад. Агар 5 ҳолати он дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ ва кӯча содир шуда бошад, дар як ҳолат онҳо ворди замини наздиҳавлигӣ бо девор иҳота шуда ворид гашта 2 сар гӯсфандро ба яғмо мебаранд. зарари тахминии расонидашуда аз 6 дуздӣ зиёда аз 12 000 сомониро ташкил медиҳад. Сани 9 май 5 гӯсфандамро кӯчаи Раҳмон Набиев агаротам бурдам, агаротам 4 тараф блок дар возорат 5 гӯсфандамро бурда қулф калид карда тақрибан соатои 3 моломро алаф додам. ҳар 5 таш буданд. соатои 4 хунангиён мебиён, ки 3 гӯсфанд 2 та гӯсфанд калон нест. тавре милитсияи шаҳраки Консой иттилоъ медиҳад, дар минтақаи маъмурӣ нопадид шудани мол аз чарогоҳ ё саҳни кӯчаю ҳавлӣ қаблан низ ҷой дошт, аммо дар оғози моҳи май чунин ҳодисаҳо авҷ гирифт. Сабаби он кирдори гумонбаршудаҳо Рӯзиматов ва Акбаровҳо гуфта мешавад. дастгиршудаҳо нишондод медиҳанд, ки гӯё дар аввал барои тамошою саёҳат ба Консой омада буданд ва дар сари роҳ моли беназоратро дида тасарруф мекунанд, ки баъдан ба онҳо одат гардид. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва тафтишоти пешакӣ идома дорад.